Ассалому алейкум ба ҳама мардуми тоҷик, ба ҳар як нафаре ки видеоро тамошо дорен. имрӯз дар аэропорти Домодедово қарор дорем. Мехостем ай масъалаи тафтиши ҳуҷҷат як каме шумода маълумот расонем ва и бародар да билет гирифтагем ки бо хуча мақсад гап безана. иншаллоҳ номерҳоро барои билети ҳавопаймо мемонам ки ай ки ҷой ба ки ҷои дар кор мешавад метоне дар WhatsApp нависе ва ба дили пур харидорӣ кунен. ва як номер дигара мемонам тавсия метам ки бародар граница мебара мебиёра, телефон карде айнои мо салом бигем ва беташвиш айҷои зистон миёя мебара бигем иншаллоҳ. салому алейкум ака. алейкум ассалом. саломи худро мерасонем ба ҳама галибачаҳое ки дар шаҳри Россия ҳозир доранд. мо тафтиш вай менем ана боварӣ комил қатъӣ мегӯем ки акай Абдуллотиҷӣ беҳтарин мақсад хизмат ба халқи ватани худ мекунад ки мием билет мегирем бе ягон чи. алҳамдулиллаҳ омадем ина дар таможа дар регистратсияро гузаштем ана вай мегӯем дастгириро аёд набурад. бо як кас ним кас таъриф мекунад одам дилаш хирсан мешавад. гуфти ҳам гапо дар бораи багаж ручной ягон чи намеги яка. дар бораи багаж алҳамдулиллаҳ супоридем. багаж то 23 кило аид, ана ручной 10 кило гуфтагиан, аму 10 кило уралда 1 кило дам, аму ручноиш камта калонтар бошад. дар уҷа ящикаи 20 ба 40 ай, ҳамуда ки ҷо нагира 3000 штраф мекунад. эҳтиёт бошад ин масъалада ки айрес снимат мекунам баъдан бигем билетшон месӯзад. чихеле ки мебинем ҳам видеои аэропорта тамошо карда бошем, чандин нафарҳо шид ки ай ҳамин сабаб мондан. билет Урал, Домодедово, Кулоб чанқа гирифтем ака? рост шаб бигӯм як се ҷо занг задем, як 200 сум 300 сум разница дошта. ака хутуна мо Абдуллотиҷӣ гуфта чанд сол тамошо мекунем ами ваётуна. во барои ҳамон хотир одами боварӣ гуфта 12000-аш билет гирифтем. насиб бошад. розӣ енохӣ? алҳамдулиллаҳ. дар касб кортон баракат. ҳама вақт ҳамин дистгирия фурӯш накардам. хирсанди ватан мерия? як ватан мерем алҳамдулиллаҳ. чуба хирсанд? беҳтарина акаҷон. ва чӣ гуфтанем нафарҳое ки беҳуҷҷатанд мебиёянд, чӣ гуфтанем мақсад пресиденста будан ё ки баъзеҳоро не рост шаб бигӯм мана вафше на пресидент ягон ҷоро на вай накардан гузаштам. хай нигаҳ кардам онҷа бачаҳоро капидастан. мо ба ҳар мақсад эҳтиёт кунем. хубай касе ки дакини надорад лекин иншоаллоҳ ами Абдуллотиҷӣ хеле дастгирӣ менак соз мегзаронам моро нагзарон суханҳо. шумо дар роҳи сафед шумо чӣ мегӯед ака? салому дуруд ба ҳама бародарони ғариб гуфтаниям ва умедворам ки видеои моро бароҳа тамошо мекунед ва лайк подпискара обязательно мемонед. мо аз дидори шумо шодем бародар. ман иншаллоҳ ки хайрхеш мекунам. қатъи ба пеши кампири модар ман мерава, пеши гарми модарам мегирад. дар ҳаққи мо дуо мекунам. агар хидмам ки зиқ шидам боён Абдуллотиҷӣ ҳаст. қатъи мон иншаллоҳ бародари худ монад беҳтарин шермарди Тоҷикистон ҳамисол дастгириш мекунем. чем ая даст биданда муш шидан хубай бародар. ҳама каса Тоҷикистон ба пеш. зинда боша акаҷон. шуморам боше.